ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистан. Бардоро, бисёри бардори ғариб мо хоҳиш карда буданд ки сечка ба навор бигӣ. Мо тасмим гирифтем ки як навор фақат сечкаҳоро ба навор бигирем. бо як навори нави ҷадид фақат сечкаҳо дар хизмати шумоем. албатта ки шумо ҳам дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк модан мебошад. ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунанд ва зангулашаи каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиритон бардоро. аз дастгири ҳар як шумо миннатдорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, мошинҳои фурӯшиятонро дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумот равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем ва бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бинонед ва дар комментария мошинаи мехозед ки тонро номашо бинависед. мо ҳамон наводи мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем. ва кадоме аз шумо агар мошини фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои рӯи экран будагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунем. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошинаи фурӯшии мо бардоро Mercedes Benz S-класс мебошад ки соли барои 1999 абиёи мотор 1.8 сӯзиши вориш бензин газ. коробка передашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. коробкаш моторош гаранти қатъияй, задагӣ пустагӣ надорад. савдо дар пеши мошин ҳолатиш хубай. мошин қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нарша 65000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгир кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бинонед ва дар комментария ҳатман мошиное мехозед ки тонро номашо бинависед. мо ҳамон наводи мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем. дар комментария сечка бинависед, як навор дига фақат сечкаҳоро мемонем ва мухлисои кемри бинависед, мо навори кемриҳоро пагаҳ мемонем. агар 10 нафар кемри бинависад дар комментария. برای شفا و تبابت دردهای شما شرکت داروهای گیاهی پیشنهاد میکند سمیوون برای آنهایی که لاغر هستند و میخواهند وزن بگیرند. ام پلوس اپیمدیوم گردش خون را خوب نموده برای همخوابگی نیرو میبخشد. ملهم پیگمنتا برای بیماری های پسریاز و سفید شوی پوست. بینداکس برای ریزانیدن کرم های معده و روده. میناکسیدیل برای سبزانیدن موی سر و ریش. کرم فریک برای دراز نمودن مهلت همخوابگی. روغن خیلبی برای ریزانیدن سنگ های گرده و تبابت آن. فاتزارب برای کم کردن وزن زیادتی. دسترس نمودن داروها به تمام شهرهای روسیه و جمهوری تاجیکستان به طور رایگان عملی می شود. мошини навбатии мо бардоро Mercedes Benz S-класс мебошад ки соли барои 1998 абиёи мотор 1.8 сӯзиши вориш бензин газ. коробка передашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чашкош ягонташ варид надорад. бе кондитсионерай. мошин ҳолатиш хуб аст. сарожна фурӯхта мешавад. сум дар корай. мошин ҳолатиш беҳад хуб аст. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 62000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро, кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошед, дар рақамҳои комментария будагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем ва мухлисои сечка дар комментария сечка бинависед, мо як навор дига сечкаҳоро мемонем. чӣ наводи мошине ки махқулатона номашо дар комментария бинависед. ҳамон наводи мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем. дар наворҳои оянда мемонем. мошини навбатии мо бардоро Mercedes Benz S-класс мебошад ки соли барои 1998 абиёи мотор 1.8 сӯзиши вориш бензин газ. коробка передашаш автоматаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камдиву расход надорад. мошин 100% утилизатсия дорад. ҳуҷҷат дорад солона. мошин ҳолатиш беҳтарин, кондитсионери кор мекунад. мошин қарор дорад дар ноҳияи айнӣ. нарша 75000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро, дастгира фаромӯш насозед, лайкҳоро биҷихен ва дар канал ҳатман касоне ки меҳмонанд подписатсия кунед ва дар комментария номои мошинаи мехозед ки тонро бинависед. мо ҳамон наводи мошинаро
навҳроша бисёртар мекунем. мошини албатта мо бардорам Mercedes Benz S-класс мебошад ки соли бариш 1998 объёми мотори 1.8 сӯзиш вориш бензин газ. Коробка пердашаш механикай ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камодию расход надорад, утилизатсия дорад, ҳуҷҷат дорад, мошин 100% мошин қарор дорад дар ноҳияи Спетамен, нарша 56000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо мухлисои сечка дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонамо лайкҳоро бимонед ва дар комментария сечка бинависед. Як навор дига фақат сечкаҳоро мемонем ва чӣ намуди мошине ки дар кораятон ҳатман номашро дар комментария бинависед. мо ҳам намуди мошинҳоро наворҳоша бисёртар мекунем. мухлисои Camry дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонавор лайкҳоро бинависед ва дар комментария Camry бинависед. Агар 10 нафар Camry бинависед, навори Camryҳоро мемонем ва видеоро поделитсия кунед, дар имо WhatsApp дастгирӣ кунед. чӣ намуди мошине ки дар кораятон дар комментария номашро бинависед. мо ҳамон намуди мошинҳоро наворҳоша бисёртар мекунем.